Антошка, ҳами ту бача ки капа калон шуда. Ина молодец, ҳоз меги кор кардиса, ман хирсан шудам. Ҳами кор кунӣ ку, ҳами беҳудагардиро кам мекунӣ. Агар ки бекор бошӣ ку, ба ҳами беҳудагардӣ машғул мешавӣ, ягон шуда ҷанг мешавӣ, ягон гап хабар мешавад. Ҳами кор кунед, молодец. Баъди дарс кор, ҳа? Ана молодец. Майли хай, Антошка ҷон, айпай корча. Молодец. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуен хай хушру? На, саломат. Тоқаем? Ҳо. А, тоқаем. Эд хай хушру. Хай агар тоқа ки бошен, мегӯм ки он он кафе кун ҳам. Ҳамонҷо бирем як қуртоб бизанем чӣ хелай? Чӣ? Хай ин кафе кун, он кафе. Онош бирем як шакаро бизанем чӣ хелай? Ман мерем. Розиен шумо кафе? Yes, yes. Это хорошо. Хай, агар ҳозир инҷа шумо бесе, оли иҷо наре, майли инҷа бесе, мо ҳозир мерам айзанам иҷозат мепурсам, занам иҷозат та миём мерем, мешава? Майли. Ҳаминҷа бесе. Та духтара хушру. Э, ҳамунҷа бес. Иҷозат медодам боша. Зана? Омадам. Чикор кардӣ инҷа? Чӣ гап, ҳоҷи гула сурат гирифтаст? Бо ягон гул пула накунӣ, а? Не, не, накардам. Ягон гула накунӣ ки қавту мекунам. Кӣ? Боғбон. Не, просто қачон сурат гирифтем. Ам хел сурат бигир, наки накун. Не, накардам. Э, занак. Ҳун, духтарак, ҳун, ҳа. Анам духтар медонӣ чӣ гуфтиса? Мара зора кардум, ман агар не гуфтум, мара занам намемона гуфтум. Мегӯяд ки биё бирем қатим нав кафе мега қуртоб бихӯрем. Мега қуртоб бихӯрем? О, бирам. Куҷо? Не, қатинам духтара қуртоб хӯрӣ охи. Қати духтара? Худаш мара зора кардиса. Мера тез меом. Бира дав шав, хиёнаткор. Бирам, а? Бира. Шумо истодем? Хай рафтем агане. Занам иҷоза додад. Чӣ гап шид? Корро ҳал кардем? Ҳамаро ҳал кардем. Мо ҳал накардем, ҳал кардем. Ту чӣ кор кардӣ? Раис ҳама корро бо ҳал кардем. 100% ҳама. Дигар дон хизмат нест. Мана гӯш кунем. Ту қатъи Антошка, Антошкаро бигӣ, навкор ки ҳастай, ира корро ёте магазинро нишон бите, чӣ хел пул гирифтана, чӣ хел пула тин ба тин гирифтана нишон бите. Фаҳмидӣ мара? 20% да ту. Бигӣ бирем, шумо айпай кортон мешавем, ман инҷа яду кор дорам, корро мебинам, меравам. Мо бирем? О, шумо бирем. Майли, раис. Хоб. Алло. Чӣ гапай? Ман шуморо чанд бор гуфтум ки ҳамун пулоро барен дар картам бигзаронен. Шумо намефаҳмед ҳамин гапура? Охе, мана гӯш кун. Ҳамин гуфтум ки қарз нагиям ман. Ҳамин қарз ки гирифтин, ҳамин хеле ки дар балои қарз гирифтор мешавад. Ай пули бара биёрем битен. Чанд ҳазор сум буд? 50 ҳазор сомон буд, ҳа? Ду камаз дига, ҳа? Орда бурдем. О, кадоме буда? Сумдор буда. Фитум соза. Тамом, биги ҳаллиш кун. Ҳа, мегардем дига тамара ахмақ када. Ӯ пулои мондагишам ба бинависем. Хоб. Хай, хай, ман вақт надорам. Э, гӯш кумара, ҳамин 4 сол шуда гап занимона, ати ягон гап хабар нест. Давай дига мара занг наза. Тура дав ша инҷа. Вақт надорам қати гап занам. Тура мада 4 мемонам. Давай. Салом алейкум. Алейкум салом. Духтаре хушу мегӯй та духтаре ки базеба ки хушруа ки ҳамин дар парк шидаги ҳама нигоҳ дора, яки ҷанг кадаси. Хай дӯст доштам буд, аҳамият намета, нигоҳ намекуна. Я одами мада дар кора ки мара нигоҳ бинкуна. А, о, рост, рост. Ҳоле ҳамун ҳоз қади дӯст доштат гап зесабдӣ? Ҳо, қати ҳам гап задим да 4 мепартофтум. А ҳоли 4-иш кадӣ? 4-иш кадим да. Ба ҳам телефон гап зесабдӣ? Ба ҳам телефон гап зесабдӣ. Наушнико кадӣ, а? Наушнико кадӣ. Э, духтаре хушрӯ. Духтаре хушрӯ не ки хата ҳайф када. Барои чӣ? Одам пеш ай гап задан. Ин эра дар телефонот мемонӣ, баъд гап мезанӣ. Э, вой, Ай шамондме. Ина нигоҳ борон зад, иё гиҷо шудан охи ина. О ирӯз як рӯзи зодрӯза нахоҳам шумо дер кунем. Ҳоли рафта харид кардан накол, рафта тамошо кардан накол. Ми антошка хамали ҳама ҳама антошка диё шуд ина. Биё монене, бина наоям гиҷо омаден агар ҳами шумо. О зодрӯз дорем гуфте? Зодрӯз охай одам ҳами барвақт меояд охи шумо чӣ қадр дер кардесен? Соат як гуфта будем. Соат як гуфта будем. Соат чанд шуд агане? 12. Ол як нашидан? Не. Ман значит ман барвақт соат ман хато буда. Хай чӣ кардем дига? Аки ирӯз хай зодрӯза ягон чӣ подарка меовардем? Боз мерем ашон мехарем та подарка. Чӣ бихарем? Хай мара гӯш кун, Антошка. Дози ҳама каса мерем, ашан мерем, фаҳмидӣ? Лимпопо, пимпопо, ҳама ҷо катаиса качелинг мекунем. Мегардем, накарчи, о. Ҳама ҷо мегардем, парк марк мерем, Исуса, аки рӯз зодрӯзи ман, ман ирӯз айшоти худам ҳаматонам парк марк мебарам, фаҳмидӣ? Мерем? Рафтем. Бе, Антошка, ту бекорӣ? Бекорӣ, бекорӣ. О, қато любой ҷо мегардем. Ягон кор надорӣ, ха? Умуман кор надорам. Мара гӯш кун, Антошка, ҳоли хона меҳмонҳо мебиёнд, унҷода ҳезу майда кардан накор. Ту бира ҳезбора майда кун, мо меоем. Рафтем, рафтем. Антошка, ҳамин дидаисти ки вақтҳои охир, ҳамин вақтҳои охир офтоб задестаймона. Сиёҳ шидастем. Барои ҳамин қадар ку як сонти гардондан дар кор рай. Ростина бисёртар ман сиёҳ шидастам. Ака ҳамин мегӯянд ку одам ба одам ҳамин хеяҷоя бигарда, ҳамун ранг мегирам, ин рост буда. Ҳамин ман ку бачаи саб сафед будам, ҳамин қайтигашт сиёҳ шидастам. Не. Не, ҳамин чита ҳамин сари мана вайрон кардам. Чӣ гапай валӣ? Ҳичи гаштем ку. Ҳама созе охи? Ҳама ништия. Мана гӯш кар, гани Антошка. Ту бира, ту бира. Он о магазине деси он ҳа. Он магазин нест. Он мағозаи хӯрокхӯрӣ аст. Охи фарқиш чия охи? Ҳамун бира ҳамунҷа. Бира бира ҳамунҷа обги мағоза хафот меёфт, фаҳмидя? Бира тез бира. Ай аптека намешавад? Я аптека чӣ хел об гирифта боша? Ман ҳайронам меёда. Я Антошкарам рӯз ба рӯз қадаш дуроз шудеса, ақлаш кам шудеса. Антошка ҷон. Чӣ ме? Ҳаминҷа шитагием биё. Ба чанд қапас мерасигом? Ман худам тоқада ҳаминҷа шитагием. Ҳарда. Чӣ қапа? Ҳеч неам ҷа ҷо омадам шитам ҳами я бача ҳами девона боша чӣ боша? Ин девонагӣ дорам нафаҳмидам. Дар ҳамин рӯзи рӯшан ту изом намекашам хеле кор мекунӣ. Эхе дафшаем ҷе девонаи чӣ ту? Э, гӯш ки ту худ девонаи фаҳмидӣ? О барои чӣ? Айҷа дар болои пакет мешитай ба мара мегӯяд девонаи чӣ ти? Хеле девонаи. Азизи дилам Зулайхо, ёри хушгилам Зулайхо. Ин гила мегӯй бутаи гила ҷо гирифти та. Нигоҳ кун, ине катикуи хеле клику Зулай нигоҳ кун. Луби, нилуби. Ака нами лубиду бо ине аки и қайд гаши нилуби. Лубид, нилубид, лубид, нилубид. Лубид, нилубид. Нилубид. Гӯш кар. Ҳа? Биё бурем ака. Биши, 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 иҷа биши, чӣ гапай, чӣ гапай? Ака биё бурем. Биҷо ки задагила, э, ки задак? Биё ака бурем, илтимос ака рафте. Биҷо бурем охи? Охи биё бурем ака. Та Антошка, картошка киҷо мебари одами калона? Ростат мега, чӣ гапай, гавзо? Ҳами шумо ҳам ғаму дарди ман намефаҳмед. О чӣ гапай? Арӯсум хчай болои мост партов мурд. Чӣ? О. Бе ҳичи? О. Дадайро? О. Ва. Да ман фотиҳа карда ки бояд ман вая мегирифтам. Мегирифтӣ? Пазанӣ. Антошка! Зиқ наша, зиқ наша, мара гӯш кун. Чӣ зиқ намеша? Ҳамуш хубай ки хича партофтай. Чӣ ба? Охи мара гӯши, я бор рожа хита би, я бор рожаша би. Э, ҳаму духта ку хуб када хича партофтай. Ӯ тира гирифтана ку, ҳаму дар дайро партофтанаш хубай. Ай меган ки штыргаздара хоб мебарад, гишна наме, ичо дида мегам. Антошка, а че хобе, шумора чихам гишна, ё ки мегум шава ҷой ба ҷой ягон чи хӯрдена, то сафед. Медбой, э медбой. Эй бача, хам хеш тавори тарифи дам ё будам. Эй гуфти биё бурем уҷа ташкилӣ мекунани ай гишнагӣ намурдум э бача. Чӣ қадар? Нестам, гӯш намева бача, бихӯрем охи. Чӣ биёрам бо туда? Ҳа, гӯам худ ба худ намекунам хонада. Ёри абан дар завтри мекунам. Дар завтри мекунам. Бан хоб намекунам. Ой хоб ку мехӯрем, чӣ мехӯрем? Хеле намешавам. Я ҳеҷ канест ягон чӣ биёрам. Хоҳам худ гуфти биё бурем ҳамон хонаи хештаҳо авқотҳои фасон мекунанд, мехӯрем, шикаммо сер мешавад. Рӯи сафед. Охи ҷарадной пул надиф. Хеле пул меши, ман мерафтам ҳамунҷа мехӯрдум худам. Хеле пул ҷа арзон авқотош. Арзон авқото. Ой хоб ку Акаҷон, намехезен ои гармтон мардум дасту набушӯед. Бихезен наҷотон, намехезен дар сартон мезанам, намезанам. Чикор кунем? Э апа, ай ои ҷӯш овардана оини ми канол меёри бихӯрем.